ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Нашри навбатии барномаи сайре дар осорхонаро пешниҳоди шумо мегардонем. ёдрас мешавем ки мо гурӯҳи эҷодӣ дар осорхонаи миллии ҷумҳурии тоҷикистон қарор дорем ва тасмим дорем ки нашри навбатии барномаи сайри дар осорхонаро дар толори кундали ин осорхона сабт намоем. моро ҳамроҳ бошед. тамошобинони иззатманд, ёдрас мешавем ки дар ин толор моро роҳнамоӣ менамоянд Аминова Мушкинисо, корманди осорхона. Салом алайкум. Ассалом, хуш омадед. Саломат бошед. Хуб, биёед сараввал дар бораи толори кундали осорхона барои мо маълумот бидиҳед. Хуб, дар ин толор бошад намунаҳои яъне ҳунари наққошии кундал, лавҳаи наққошӣ ба намоиш гузошта шудаанд ки худи кундал бошад аз асрҳои 13-14 аллакай мақбараҳои гӯри уқсарой, Самарқанд, мақбараҳои шоҳи зинда онҳоро яъне зиннат медоданд ва дар асрҳои 17 бошад кундал яъне ба авҷи ба нуқтаи баланди инкишофи худ расидааст. Дар Тоҷикистон бошад кундалро Олимов Мирзо Раҳмат паҳн намудааст, чун наққош дар Самарқанд таҳсил намуда анъанаҳои миллии моро дар кундал наққошӣ намудааст. Ташаккур. Хуб, мо сайри худро аз куҷо оғоз мекунем? Мо сайри худро аз лавҳаи нахустине ки дида истодаед оғоз мекунем ки аз ҷониби наққош Равпов Юсуф инҷо офарида шудааст. Лавҳаи мазкур бошад ба 60-солагии Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон бахшида шудааст. Беҳтарин, хело ҷолиб тасвир кардааст. аҳсан. бале, дар инҷо мо худи нақшҳои яъне кундалро мебинем. худи наққошие ки шумо дар инҷо дида истодаед наққоши шудааст ва рамзан ки ба 60-солагии Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон бахшидааст. шумо дар он ҷо яъне рамзи ситора ва ҳамчунин бошад бо рангпардозии расом 60-солагӣ яъне Тоҷикистон муборак дар инҷо навистааст. Беҳтарин. лавҳаи наққошии дигар бошад аз ҷониби наққоши кандакори дигаре ки мо дорем Ҳайтов Тушболот офарида шудааст. ин ҳадафи офтоб ном дорад. дар лавҳаи мазкур яъне наққош паррандагонро дар инҷо тасвир намудааст ки ба офтоб яъне наздикӣ шуданд ва ҳамчунин бошад худи кундалро бо нақшҳои зингорӣ рассом хеле ҷолиб офаридааст. Беҳтарин. лавҳаи наққошии дигар аз ҷониби Умаров офарида шудааст. дар инҷо мо медем яъне гулҳои зиёдро мебинед ва ҳамчунин бошад бо рангҳое ки мо дидистем бо рангҳои баланд рассом тавонистааст худи маркази ҳамин наққоширо зебу ороиш диҳад ки ҳангоми тамошобин дидан ба ӯ як ҳиссиёти оромӣ мебахшад. чӣ тавре ки мо қайд намудем, дар Тоҷикистон Олимов Мирзо Раҳмат асосгузори кундал ба ҳисоб меравад. асаре ки шумо дар инҷо дида истодаед ба 50-солагии ҳокимияти советӣ бахшида шудааст. дар инҷо мо нақшҳои зиёдро мебинем. бояд бигем ки Олимов Мирзо Раҳмат дар лавҳаи ороишии худ зиёда аз 200 намуди гулҳоро тасвир намудааст. дар ҳақиқат ҳам ҷолиб тасвир кардааст ва албатта бахшида ба 50-солагии ҳокимияти советӣ ҷумҳурии Тоҷикистон. бале, дар инҷо бошад шумо бо шакли бигем ки хурд яъне нозукона дида метавонед. инҷо гулварақ гуфтани нақш ҳаст. дар инҷо шумо дида метавонед ҳамин нақшҳоро яъне гулварақ мегӯянд ки онро ин асарро ороиш додааст расом. лавҳаи ороишӣ ки шумо яъне дар паси мадид истодед аз ҷониби Аҳмадов Раҳимҷон офарида шудааст ки ин орзу ном дорад. яъне дар асар бубинед расом тавонистааст ки беруни сабзпӯши табиатро аз равзана яъне дар инҷо тасвир намудааст ки мехоҳад расом бо ин яъне бигӯем ки олами ботинии худро ба воситаи ҳамин расом мехоҳад ба манзури тамошобинони мо гардонад. беҳтарин. дар ҳақиқат ҳам ҳунари рассомӣ як истеъдоди воқеан ҳам ҷолиб аст ки нозукона тасвир мекунад ва албатта ин ҳунарест ки танҳо сабрро талаб мекунад ва бисёр ҳам диққати махсус медиҳанд то ҳамон тасвири худ, ҳамон нақши худ хело ҷолиб ба вуҷуд биёяд. бале, аз шогирдони Олимов Мирзо Раҳмат дар инҷо мо яке аз шогирдони боистеъдоде ки дар инҷо мерем бо маҳоратро мебинем Ғайров Кароматулло мебошанд ки лавҳаи ороишии он кас яъне гулҳо ном дорад. дар инҷо мо нақшҳои гулҳоро мебинем, гиёҳворо мебинем. нақшҳое ки шумо дида истодаед хеле ҷолиб офарида шуданд ки олами гулҳо ки дар инҷо шумо мебинед аз забони форсӣ ҳангоме ки мо кундалро тарҷума мекунем ин олами гулҳо ном дорад. ана ҳамин рамзро бошад рассом дар асари худ нишон додааст.
лавҳаи ороишии дигар низ аз ҷониби Ғайров Кароматулло офарида шудааст. Як чизи дигарро бояд дар инҷо қайд намоям ки Ғайров Кароматулло яъне аз аввалин нахусти наққошоне мебошад ки тавонистааст ки чеҳраи шахсиятҳои барҷастаи миллати тоҷикро дар кундал ворид намояд. Чӣ тавре ки шумо дар асаре ки дида истодаед, инҷо симои Мир Саид Алии Ҳамадонӣ рангпардозӣ шудаасту атрофи онро бибинед чӣ қадар наққошиҳои зебу зинат бо рангҳои зингорӣ ороиш дода шудааст ва ҳамчун бошад бигем ки барои зиндаву яъне ҷовидон абад пойдор мондани ҳамин Мир Саид Алии Ҳамадонӣ дар ин ҷо бошад, яъне рангҳои сабзро ифода намудааст. хело ҷолиб. дар ҳақиқатам офарин мегӯем ба чунин наққошон, ба чунин ҳунармандон ки дар зинда нигоҳ доштани номи бузургони мо тавассути расму нақшҳои ҷолиб саҳм гузоранд. идомаеро бошад, яъне идомаи сайри осорхонавӣ моро боз ҳам ҳунари дастони чирадасти яъне наққошро гуфтем Ғайров Кароматулло идома медиҳад. ин асарро яъне расом бигӯем ки беҳуда наофтааст. дар инҷо шумо рангҳои баландро мебинед ки бо колоритҳои хеле зебо дар инҷо ороиш ёфтаанд ки баҳор ном дорад. Яъне бигӯем ки баҳори сарсабзу хуррами Тоҷикистонро ва ҳамчунин бошад нақшҳое ки дар инҷо дида истод бо рангҳои баланд нишон дода шудаанд. Бигӯем ки як ҳиссиёти хуби бигӯем ки гулҳои Тоҷикистонро ва боигарии Тоҷикистонро дар инҷо рассом бо нақшҳои заррин дар инҷо ифода намудааст. беҳтарин. лавҳаи наққошии туҳфаи дил ном дорад. дар ин ҷо бошад, яъне бо гулҳову кӯзаи гулҳо ки хеле ороиш ҷода наққошӣ шудаанд, рамзи туҳфаро дар ин ҷо рассом тасвир намудааст. беҳтарин. аз ҷониби Аҳмадов Раҳимҷон офарида шудааст ки гули анор ном дорад. дар ин ҷо бошад ба шакли сода нақшҳои ислимӣ дар кундал, яъне ин наққошӣ намудани гулҳо, гиёҳҳо, бандҳо мебошанд. нақшҳои ҷуғрофӣ бошад. ин нақшҳое ҳастанд ки секунҷа, мураббаъ ва ғайраҳо ҳастанд. дар ин ҷо бошад мо худи гули анорро мебинем. ҳамчунин бошад бибинед ки бо шаклҳои сода рассом тавонистааст маркази анорро хело зебо ороиш бидиҳад. яъне аз ин ҷо бармеояд ки тамоми ҳунармандон, санъатшиносон, рассомон кӯшиш мекунанд ки ҳамон тасвири худро бо гиёҳҳо ва дар умум бо растаниҳо зебу зинат бидиҳанд. бале, яъне бо растаниҳои табиӣ зебу зинат медиҳанд. боз ҳам лавҳаи ҷолиби дигар аз ҷониби наққош Ғайров Кароматулло. лавҳаи мазкур идона ном дорад. дар ин ҷо шумо мебинед бо рангҳои сабз ва наққош маркази онро наққошӣ намудааст ва ҳамчунин бошад дар ин ҷо рассом нақшҳои ҷуғрофиро хеле бештар истифода бурдааст ва аз дидани асари мазкур бошад, яъне тамошобинони мо ба худ бигӯем ки як рӯҳия ё китоби бигӯем ки болидаро мегиранд. чун ҳангоме ки шумо ба ин асар нигоҳ мекунед, бигӯям ки як катаби болидаи шуморо фаро мегирад. ҳамчунин бошад аз ҷониби асосгузори кундал гуфтем дар Тоҷикистон Олимов Мирзо Раҳмат лавҳаи ороишӣ боигарии Тоҷикистон ном дорад, чун дар солҳои Иттиҳоди Шӯравӣ пахта яке аз боигарии асосии Тоҷикистон ба ҳисоб мерафт. аз ҳамин сабаб ин лавҳа низ ба пахта бахшида шудааст. бибинед дар ин ҷо рассом тавонистааст гулҳои пахтаро ва ҳамчунин бошад бо нақшҳои ҷуғрофӣ атрофи ин гулҳои пахта ва худи ғӯзаҳои пахтаро хеле ороиш додааст. лавҳаи ҷолибе ки аз ҷониби Бурҳонов офарида шудааст, инҷо шумо мебинед, ин хурсандӣ ном дорад. дар ин ҷо мо нақшҳои яъне барҷастаро камтар мебинем, чун рассом дар маркази асар танҳо бибинед ки баъзан гулҳоро ва худи рамзи ситораро ин ҷо наққошӣ намудаасту, аммо атрофи онҳо бо наққошии барҷаста яъне кундал дида намешаванд. барои ҳамин яъне маркази гуфтем худи лавҳаи ороишӣ бо кундал наққошӣ ёфтааст, яъне нақшбарҷастаҳо ороиш ёфтаасту, аммо атрофи онро барои зебу зиннати худи ҳамин ситораро бигӯем ки намудор кардан, рассом бенақшбарҷастаҳо ифода намудааст дар ин ҷо. беҳтарин, яъне ҳар нафаре ки ин тасвирро мебинад албатта ҳамон ситораро бештар мехоҳад ки марказро, яъне рассом мехоҳад ки тамошобино ба маркази ҳамин лавҳаи ороишӣ яъне ҷалб намояд. лавҳаи дигари ороишие ки дар ин ҷо дида истодаед аз ҷониби Равфуф Юсуф ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст. гулҳо ном дорад. дар ин ҷо мо мебинем яъне гулҳои пахтаро бибинед дар маркази асар нишон додааст ва ҳамчунин бошад гулҳои садбаргро нишон додааст. барои зеботар намудан ва атрофи онро дар ин ҷо нақшҳои ҷуғрофӣ ва гулҳои лоламадохил дида мешавад. аҳсан, дар ҳақиқатам як
маълумоти хело хуб гирифтем вобаста ба санъати кундал, санъати ороишӣ. Дар ҳақиқат ҳам ҳунармандон, рассомон тавонистанд ки як ҳунари волои худро дар ин лавҳаҳои ороишӣ тасвир кунанд, як эҷоди хуб кунанд ва албатта диққати ҳамагонро ба худ ҷалб мекунад. Хело ҷолиб аст ва мо ташаккур мегӯем ба шумо ки вақти пурқимати худро дариғ надошта моро роҳнамоӣ намудед. саломат бошед. Ва тамошобинони иззатманд, ёдрас мешавем ки дар ин толор моро роҳнамоӣ намуданд корманди осорхона Мушкинисо Аминова.